бобоҷон аштодааш родной мегӯм да байни бозӣ зад мезадӣ ҳамара бурое гап зане блогеро шумо чӣ бахапен спортсмено шумо чӣ бахапен буроен гап занем буроен ай ватан муҳофизат кунем бурои узбеке ки зидди миллати тоҷик гап задай бурои видеош кунен гуфтиву ҳамин нав мо милтиқомона гирифтем майдон дуромадем нав зарижат кардем ки ту зад мезадӣ тамом гуфтӣ халос ту бовар кардӣ як бахшиш пурсӣ ҳамин одамда ҳавай гуфт ки ман да эмоция будам хутам бо да видео гуфтаси хай и да эмоция буда ямихел хай бахшеша тамом ини ҷадаҳози ман фактоира мемонам ки и соли 2023 миллати тоҷика таҳқир карагай соли 2024 миллати тоҷика таҳқир карагай ин иноша чӣ меги инози ман мемонам худам медони ин чизоро история монда будӣ ку иношад аёдат буроман барои инош чи инош там да эмоция буд як гапат мегӯм бобоҷон ашудааш хушрӯ гӯш кӯ мега ки ба зону гар занад душман ба таъзимаш накун бовар ки хамхам рафтани саёд баҳри қатли мурғон аст мефаҳмӣ и чӣ шеъра маъноша созай саводнокӣ ту сози доной ту оли фаҳмидӣ ки ҳамин одам просто зуруш омад буромад бахшиш пурсид 2 рӯз пас иними хат иними нишон гуфти ҳамун мусафедор худо раҳмат кунад тумо фақатам хеле мегуфт иними хат иними нишон тамошо ку ҳамин буд дери 1 сол пас ё 1.5 сол ё 2 сол пас бо мебуро бо гав мезана зидди миллати тоҷик фаҳмидӣ барое ки ин соли 2023 гав зад 2024 гав зад ина 2025 гав зад просто и дараф и карат кантар жёстки гав зад ки дид ки айси ҷиқиданша сраза кантар зад газа сар дод просто медони мана барои чӣ аламон карисай бобоҷон чӣ ба ҳамина мақомотошон ягонташ на ба ҷавобгарӣ кашидша на ҳичи на да ягон новостишон нишон додан на да ягон каналҳои официални блогерои давлатишон ки ҳамин одам кори хато кард гуфтанд бача нагла миллати тоҷика ҳақорат кард нагла занакҳоу хоҳарои моро ҳақорат кард бо буромад хай мега ман да эмоция будам бахшиш рӯ шасиё мекунад на да эмоция буд на да ҳичи и да эмоция одам 3-4 сол думбаду мера фейсбук дорӣ дуро як бор фейсбука тамошо ку комментариҳои ҳамина нигоҳ ки ино як группаан ки миллати тоҷика вешна ҳақорат мекунанд пас мезананд ним хеле гапо гав мезананд мақсади ман медонӣ бобоҷон чия ҳамин одама конкретна бояд кашанд дар ҷавобгарӣ ки барои дигаҳош дард шава ва дига нацистоиш ки миллати тоҷика пас мезанану бад мебинану гапҳои безеб меган ва ёшда дард шававу бас кунанд ҳамин корошона ҳамон одамои худмонам ки комментария нависондагияну гапҳои безеб гуфтагиянд дар оҷо ва ёрам бояд ёфта ҷавоб гарантиям бояд барои дига миллата пас задагишон лекин и одам конкрет набояд кашида шавад просто ман ҳайронам чӣ ба мақомотҳои ҳамина ҳичи намегӯям инҷа таи косада ба фикрам ягон нимкоса ягон пиёла ягон стакан мондагия мақсад бобоҷон майдон да дур омадӣ конкрет на пеш мерӣ аввалаш раст ки ай байни ҷанг қафо заданиву гуфтиву гапо задни заданӣ лучи на дуродуру нара ҳама бачаҳоро хезонди блогеро гав зане спортсменто гав зане фалони ту чува хапӣ хе хе ҳама хес газават кардесиям ту байн да дур омадӣ гуфтӣ ки бас куне тамом хай бас куне ин ми братя ин хай бародари мо як хатогӣ карай мусалмон як хатогӣ кард бояд бахша мешад тамом ин михе гап гуфтӣ халос бо гирифтӣ видеои вая история мондеси гирифтӣ канали вая дастгирӣ кареси история мондеси чихе фаҳмем аминамо ними ман рафиқи ту намефаҳмам та дигаҳо чихе фаҳмам та биё гав назанам бобоҷон серавно гап туда фоида надора ку